ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали мошини фурӯшӣ. Ман ҳастам бо шумо Рамазон аз ҳамин канал. Боди хатар видеонаворро то охирш тамошо мекунем, бо хабар мешавем аз нархҳои мошинҳои фурӯшие ки дар Тоҷикистон мебошад. мошинҳо аз ВАЗ 2109 саршидагӣ то Mercedes-Benz E-классае ки мошинҳои шумоам дар комментария нависондагӣ биден, дар ҳамин ҷамъ ҳузур дорам баъзаншон. курси имрӯза 1000 рубл баробар аст ба 139 сомонӣ. касоне ки дар канали мо то ҳозира обуна шидагӣ неста, обуна шава и дар видеои мо лайкро бигзора. Мо мегзарем ба мошинҳои фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. боди хатар видеонаворро то охирш тамошо мекунед. якум мошини фурӯшии мо мебошад Opel Hatchback. соли бароишаш 1993 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвори бензин газа, объём мотораш 1.6, коробка передач механика. нархи мошин 21 000 сомоние. ба рубл бигардон 149 000 рубл мешавад. мошина ҳамаи ҷоша 100% гуфтеса ягон камбудӣ надорад. 100% ҳамаи ҷош. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед, маълумоти муфассалтарро аз худашон гиред. дуюм мошини фурӯшии мо мебошад ИВАЗ 2109, соли бароишаш 1991 мебошад. дар ҳолати миёна қарор дорад дар Ҷабор Расулов. сӯзишвори бензин газа, объём мотораш 1.6, коробка передач механика. нархи мошин 7000 сомоние. ба рубл бигардонем 50 000 рубл мешавад. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. сеюм Opel Caravan Простой, соли бароишаш 1994, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар Фархор. сӯзишвори бензин газа, объём мотораш 1.6, коробка передач механика. нархи мошин 19 000 сомоние. ба рубл бигардон 135 000 рубл мешавад. мошина ҳамаи ҷоша 100% гуфтеса ягон камбудӣ надорад. д электропакет дорад, 8 моҳа ҳуҷҷат дорад, кондитсионерам дорад. боз агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро аз худашон гиред. чорум ВАЗ 21099, соли бароишаш 2004, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвори бензини холия, объём мотораш 1.6, коробка передач механика. нархи мошин 14 000 сомоние. ба рубл бигардон 100 000 рубл мешавад. мошина ҳамаи ҷоша 100% гуфтеса срочна фурӯхта мешавад. ойнои қафоша нав танировка кардагия. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. панҷум Nissan Maxima, соли бароишаш 2004, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвори бензин газа, объём мотораш 3.0, коробка передач механика. нархи мошин 22 000 сомоние. ба рубл бигардон 156 000 рубл мешавад. ранги мошин серебристия, кузаш сидан мебошад. мошина ҳамаи ҷоша 100% гуфтеса ягон камбудӣ надорад. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро аз худашон гиред. ва касоне ки дар канали мо то ҳозира обуна шидагӣ неста, обуна шава и дар видеои мо лайкро бигзора. мо мегзарем ба дигар мошини фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. боди хатар видеонаворро то охирш тамошо мекунед.
шашум. Opel Astra G соли барояш 10000 сол мебошад ки дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвори бензин газе аби ё мотораш 1.6 коробка передач механикай. нархи мошин 40000 сомоние. ба рубл бигардонед 285000 рубл мешавад. мошина ҳамаяҷоша 100% гуфтеса ягон камбудӣ надорад. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ҳафтум. Chevrolet Lacetti соли барояш 2006 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар ваҳдат. сӯзишвори бензини холия аби ё мотораш 1.6 коробка передач автоматикай. нархи мошин 35000 сомоние. ба рубл бигардонед 249000 рубл мешавад. ранги мошин сафед аст, кузаш седан мебошад. мошина ҳамаяҷоша 100% гуфтеса ягон камбудӣ надорад, ягон ҷои задагӣ пусидагӣ ҳам надорад. салонаш кожнӣ мебошад. нав краскаш кардагиянд. алишиам аста мошине ки дар питер бошад. болои агар ки сумбата гуфтагия. бинай пеш бинен, агар маъқултон шава харед гуфтаг. марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро аз худашон гиред. ва мо мегзарем ба дигар мошини фурӯшӣ. ҳаштум. ваз 2114 соли барояш 2004 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар хуҷанд. сӯзишвори бензини холия аби ё мотораш 1.6 коробка передач механикай. нархи мошин 16500 сомоние. ба рубл бигардонед 117000 рубл мешавад. ранги мошин сербирисия, кузаш хачибег мебошад. мошина ҳамаяҷоша 100% гуфтеса ягон камбудӣ надорад. 5 моҳи дига документош мебошад. алишиам аста, губкават кардагия. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. нӯҳум. Mercedes-Benz E-Class соли барояш 1995 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар спитамен. сӯзишвори дизелай, коробка передач механикай, аби ё мотораш 2.5 литрай. нархи мошин 26000 сомоние. ба рубл бигардонед 185000 рубл мешавад. ранги мошин сиёҳ аст, кузаш седан мебошад. мошина састаяниша зури бад гуфтеса агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро аз худашон гиред. ва мо мегзарем ба дигар мошини фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. бо диққатар видеонаворо то охираш тамошо мекунед. даҳум. Daewoo Lanos соли барояш 1997 солай дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвори бензини холия аби ё мотораш 1.5 коробка передач механикай. нархи мошин 17000 сомоние. ба рубл бигардонед 121000 рубл мешавад. ранги мошин кабут аст, кузаш седан мебошад. мошина ҳамаяҷоша 100% гуфтеса агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва мо мегзарем ба дигар мошини фурӯшӣ. 11. Nexi Daewoo соли барояш 1999 солай дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар ваҳдат. сӯзишвори бензини холия аби ё мотораш 1.6 коробка передач механикай. нархи мошин 14000 сомоние. ба рубл бигардонед 100000 рубл мешавад. ранги мошин сафед аст, кузаш седан мебошад. мошин алишиам мебошад. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо.
метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. 12. Дайво Леганза соли барояшаш 1997 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. сӯзишвори бензин газа абиём моторш 1.8 коробка передач механика. нархи мошин 16500 сомония ба рубл бигардон 103000 рубл мешавад. ранги мошин сиёҳ аст, кӯзаш сидан мебошад. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дӯстони азиз, видеонавори мо ба охир мерасад. дар ҳамин ҷо хайр то видеои дигар сарбаланду хонаобод бошед. дастгирии моро фаромӯш накунед.